Ассалому алайкум дӯстон ва бародарони азиз. Ҳамаи шуморо ба канали Авто ТВ хушомадед мегӯям. Шероинар. Имрӯз 26 марти соли 2024 мо навор кардем баҳри шумо. Рости гап, имрӯз навормон беҳад навори соз мешава. Мошиноам ҳастай. Дар нархи навои хичон, дар талаботи хичон ҷавобгоҳ ҳастанд. Бародаро бисёр илтимос кардан, бародар ами мошини калонамон Starex дигар мошинарамон мо гапи ёра дар замин намондем. Магазинам ҳастай бародаро, хонаам ҳастай. Мебинен, роҳат мекунем. Сараввал бародарои азиз, мезанем лайка, подписатсияро зер мекунем, зангуларам зер мекунем шероинар. Ва аз видеои имрӯзаи мо бохабар мешем. Рақамои мо барои реклама хона замин дошта бошед, марҳамат, амҷа ҳастай WhatsApp, Telegram. Инак мегзарем ба эълони якуми имрӯзамон. Эълони якумон Opel Sedan бародаро, ки солиш 1990. Мошинча қарор дорад дар ноҳияи Ҷиликул. И бародармон мега 21000 сомонӣ нархша. Моторш 1.6, абё моторш коробкаш механикаи бензин плюс газай. Ҳами номерош да WhatsApp дора 5231 WhatsApp ёки простои занг занед. Мошин 100%, 4 баллони нав 80%. 8 моҳ ҳуҷҷат дора. Камтара краскаш мақсади ядиҷош хироштагай, хистагай тамом. Дигар мошин ягон нақс надора бардоро. Дар инҷа дароншак наишон додагем. Рости гап, мошин хиш роак тоза озода. Мешини ҳай мекунӣ. 8 моҳи дигар ҳуҷҷат дора, ҳозир ҳуҷҷат кунӣ, хичам қинай. 90 солаш дар ноҳияи Ҷиликул, нархша 21000 сомон мега. Занг мизани иминои канали мо бо арзон мекунай госимш мода. Инак мегзарем ба эълони дуюми имрӯзамон. Эълони дуюмон Chevrolet Cruze. Дар шаҳри Истраушан қарор дора мошини мо. Автоматика хидматам ганда махӯла бардоро. Мошинча задагӣ хироштагӣ надора, мақсад навай. Нархша мега 75000 сомонӣ. Абё моторши 1.6 бародаро, газ бензин мақсад 1.4 загай. Данам номерои охираш 8658 WhatsApp дора. Хадоваш созай мега. Ам бардар мо харидасте, шаҳри Русия рафтаст. Харидам ва Россия омадам. Мошина мега мақсад модарам ҳай мекуна, очам ҳай када гаштааст. Ина бардаро маъқултон боша, агар Chevrolet Cruze дӯстдорин Chevrolet ам шояд боша, 75000 сомонӣ бо занг мизанен, арзон мекуна бардаро, агар жилайн дошта бошед. Инак мегзарем ба эълони сеюми имрӯзамон. Эълони сеюмон чие? Тангин гурзавой, солаш 2008, нархша 28000 сомон мега. Мошин дар Данғарай. Ҳамин дар номерои дастишам ҳастай. Дар ҳолати хуби хизмат қарор дорад. ҳуҷҷати солона надорад, афсус, баллона 80%, мувофиқи камбудӣ иваз бо тикои хуб бошад мешавад. Мотор кадагай тоза аккумулятораш мега. Иҷа бо видеошам ҳастай бародаро, марҳамат, хитон тамошо кунед.
мегзарем инак ба эълони 4 имрӯзамон бардоро. Хай танги нахтон дем бардоро мақулто шуда боша марҳамат занг бизанем. эълони 4мон магазини фурӯшӣ запчасти Opel ва Mercedes. این مغازه قرار دارد در شهر دوشنبه автосентр. магазин 8/5 бардоро 8/5 алиш намеша. мақсад нархи навоша иҷода нагуфтан бо муомила. сороша сум дар кора мега харидори аниқ бошед бо запчастҳош мефурӯшем. мақсад запчастҳошам қатӣ савдо мекунем. ин бардори мо 10 сум дар кор будааст. рости гап ина марҳамат намҷад номерошона мондагем 7499 номерои телефоншон 0997 ватсапш бардоро. касе да маъқул боша марҳамат зангш бизанем. бо маслиҳат гап мезанам. мегзарем ба эълони 5-ми имрӯзамон. эълони 5-мон BMW 5 дар ноҳияи Файзобод қарор дорад. рости гап BMW 5 хидмат маъқулай. нархи 65000 сомонӣ солиш 1998. абиё моторш 2.5 бардоро. холи бензин, коробкаш автоматика. рақамош 0961 телефоншай 3016 ватсапш. мошинча мотор нав кааги, хадавоиш нав, балону 90%, дискои пачка 4 рӯз шид мега дискаи пачка зайгима. 4 рӯз шид задан ма мақсад дискаи нава. ҳама ҷош кор мекунад. кондитсионер, ях, абагрев, сиделни дора. абагрев рул ҳамаш кор мекунад. краскаш царапина, яъне ки нақс надора гуфтам одам. вообще мошинча конкретни тайёр карда барои одамое ки тоза ҳайш мекунад. о бародармон давҷа бо нигоҳ дора мошина. мегзарем ба эълони 6-ми имрӯзамон. эълони 6-мон хонаи фурӯшӣ дар ноҳияи Абдураҳмони Ҷомӣ дар деҳаи Навбито. нархша 180000 сомонӣ мега. 2 комнатай 7 сотиқа бардоро. 2 комната 7 сотиқ 2220 номерои охириш ватсапаш. як коридор, як оғли 15 метра дора. гирдиш маҳкамай, об свет ҳастай бо насос свет ҳастай. мақсад мактаб, магазин ҳама чизам ҷай. наҷа бо каротки видеош ҳастай. мақсад тамошо кунед. ҳамиқа видео дошта ҳастен. ноҳияи Абдураҳмони Ҷомӣ, деҳаи Навбод. брат ина хе бинавис парто ина мана. мегзарам ба эълони 7-ми имрӯзамон. эълони 7-мон чия бардоро? хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Кӯлоб, кӯчаи Ҳувайдуллоев, масҷиди Алобердӣ. 4 комнатаи бардоро 3 сотиқай. 4 комната 3 сотиқ. ин хона барои студентам ҳастай. мақсад квартира меёдаб дастай. нарх шояд 275000 сомонӣ мега. 4636 ватсап ша бардоро. калдориш 9 метра. ҳавлиёш бетонпӯш, мақсад бетонка гастяшка. кухни ҳоҷатхона дора. ваннаш дохили хона ва об дорад. гирдиш маҳкамака, дарвоза дора. мақсад подвал дора. хонаи замонавие. масҷид, мактаб, мағоза ҳама наздикидай. мақсад аренда ҳам дода мешавад, яъне ки ба иҷора. ина марҳамат бародаро, касе ки буфараш квартира бишина 4 комната будаст 3 сотиқ. касе мақбул шай марҳамат 275000 мебареметиш. хонаро мегири калтош айтасиш. мегзарам ба эълони 8-ми имрӯзамон. эълони 8-мон Hyundai Starex. Hyundai Starex қарор дорад дар шаҳри Кӯлоб, ки солиш 2001. нархша 29000 сомонӣ мега. 8800 ватсап ҳам телефони дастӣ. 4113 ҳам ватсап ҳам дастӣ. холи соляркаи мақсад дизел. абиё моторш дудай, коробкаш механика. мошина ҳолатш хубай. ҳуҷҷат 5 моҳа, балону нав, краскаш созай, мақсад краскаш созайгай.
алиш намеша холисум дар кори бардоро илтимос ашмо эҳтирона хоҳиш касе ки харидор боша зангаш бизане, касе ки харидор набоша илтимос зангаш назанед. рости гап дорни мошинам сета музика доштааст. хишт рӯ мошин тоза озуда бай нарх навош меарза бардоро. конкретни харидор боша бо муомила мекунем мега. марҳамат бардоро занг зане ҳатман айноми канали мо. бародаро, агар ҳамин видеои ман ба шумо маъқул шуда боша, дар комментария бинависонем бардоро аддуши ба пеш, мақсад автотиви ба пеш бинависонем шерои нар, айшмо ҳичи намерава. Аётам рома боша бизанен лайка, подписатсия бардига зер кунен, зангуларо зер кунен ва аз видеои ҳаррӯзаи мо бохабар бошем бардоро. хона, машин, замин, квартира дошта бошед ҳаминҷода номерои мо мондагӣ бардоро WhatsApp, Telegram ҳастаи дами. марҳамат муроҷиат кунен, мо хона, машин, замин шуморо реклама мекунем бардоро. боқӣ ҳама дар паноҳи худо бошен. панотон ба худо широинар.